дар шаҳри Хуҷанд давоми як соли 2024 48 корхонаву коргоҳҳои нави саноатӣ бо 966 ҷойҳои нави корӣ ба фаъолият оғоз карданд, ки ин аз нақшаи пешбинишуда 2 баробар зиёд мебошад. дар ин бора раиси шаҳр Фирдавс Шарифзода зимни баргузории нишасти матбуотӣ иттилоъ дод. бино ба маълумоти ӯ, ин миқдор корхонаҳо бо ҷалби беш аз 36,5 миллион сомонӣ сармояҳо сохта ба истифода дода шуданд. таъкид гардид, ки дар ин давра корхонаҳои саноатии шаҳр бо маблағи 2034 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол карданд, ки он нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 119,3 миллион сомонӣ ё худ 8,3% зиёд таъмин шудааст. аз миқдори умумии маҳсулотҳои истеҳсолгашта 416 миллион сомонӣ ба хориҷи кишвар содир шуда, 110 корхонаҳо маҳсулотҳои воридотвазкунанда ба маблағи 894 миллион сомонӣ истеҳсол карданд, ки ин нишондиҳанда 110%-ро ташкил додааст. соли сипари гашта тамоми корхонаҳои шаҳр фаъолияташонро самаранок ба роҳ монда, нерӯи барқро сарфакорона истифода бурданд, ки дар натиҷа талафоти барқ то ба 7.2% поён рафта, барои дар амал татбиқ намудани ҳадафи стратегӣ истиқлолияти энергетикӣ замина гузошта истодааст. иттилоъ дода шуд, ки дар давраи ҳисоботӣ дар шаҳр 178 намуди маҳсулоти саноатӣ истеҳсол гардид, ки аз ин миқдор 113 номгоҳи нисбати ҳамин давраи соли гузашта 100% таъмин шудааст. роҳбарияти шаҳр иброз дошт, ки дар соли 2025 низ бунёди як қатор корхонаҳои нави саноатӣ ба нақша гирифта шудааст, зеро шаҳри Хуҷанд аз зумраи шаҳрҳои саноатӣ буда тамоми имконоти зарурӣ барои рушди соҳа мавҷуд мебошад. бояд корхонаҳои нав ташкил кунем. мо мувофиқи нақша ки гирифтем соли 2025 ҳозир зиёда аз 20 корхонаҳои нави саноатӣ ташкил кунем. мо дар соли 2024 ҳам низ ба нақша гирифта будем ки 20 корхонаҳои саноатии нав ташкил кунем, лекин мо 48 корхонаи саноатии нав ташкил шуд, ки зиёда аз 1000 ҷойҳои нави корӣ. дар соли 2025 низ мо ин иқдомро давом медиҳем, барои он ки шаҳри Хуҷанд шаҳри саноатӣ аст. имрӯз тамоми имкониятҳо дар шаҳр ҳаст ҳама ҷиҳата. мо ҳаракат мекунем ки дар соли 2025 боз саҳми саноати шаҳрро дар вилоят, дар ҷумҳурӣ нисбат ба солҳои гузашта баланд намоем. ҳоло теъдоди умумии корхонаҳои истеҳсолии хурду миёна дар шаҳри Хуҷанд ба 306 адад расонида шудааст, ки он дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 14,6% ё худ 39 адад зиёд мебошад. Фарзона Шамсиева, Пресс-Сатиҷи, шаҳри Хуҷанд.